салом алейкум дӯстони азиз, созен нағзани саломатиё хубай инак распродажа пешниҳод мешавад барои шумо духтарако. Ино доставка надоранд, фақат суруғара мемону марҳамат хоҳишмандо метавонед биёед бозори Корвон тарафи пажарка 1-12 мана 356 контейнер дуюм қатор меша. Агар айноливои дарвоза дороен дуюм қатор айҷа. Хулас нигоҳ кунед, инами тараф ҳамаш 5 сомон шидай. Ина метри материал 5 сомон. Беҳад нархи хуб. Марҳамат хоҳишмандо дер накунен, фақат омада аз наздик дида метонен. Мана доставка нест. Ира бинен иша ишта фасонай, иниша иништа фасона, иша бинен бо аҷоиб хушру ҳамаи ҳамино 1 метрш 5 сомон. духтаро бовар мекунен чӣ қадar нархи хуб буд, дастрас. Ина бинен аҷоибак, иша бинен охе и барои купальнико ина параё мекунанд ку ҳавайда хушру. Мана хулас аҷоиб ҳамаи ҳамино 1. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз. Ман Юсупова Ситора, элитни директори компания Фаберлик, оиладор соҳиби 3 фарзанд. Айни ҳол худро яке аз беҳтарин хушбахттарин зани тоҷик мешуморам. Ман 2 сол пеш дар компания Фаберлик кор ва фаъолиятро оғоз кардам. соҳиби хона ва мошини дилхоҳ шудам. имрӯз бошад кору ройгон ба ҳар як зани тоҷик меомӯзонам. кадоме ки дар командаи ман муваффақ мешавад ва ба қуллаҳои баланд мерасад, аз номи ман тӯҳфаҳои қиматбаҳо дода мешавад. ман дар компания Фаберлик дар муддати 2 сол зиёда аз 6 чек ба даст овардам ва соҳиби бисёр ифтихорномаҳо шудам. барои дар ин компания муваффақ шудан маълумоти олӣ лозим нест. забони русиро ам донистан шарт нест. занои меҳрубон, марҳамат, кадоме ки хоҳиши кор кардан дорад, дар ватсапи ман нависен, якҷоя кор мекунем ва муваффақ мешавем. И сейчас я вас приглашаю наставника, у которого такие классные люди. Ситора Юсупова, пожалуйста, встречайте. Бриллиантовый директор компании. метрш мана распродажа 5 сомон. ҳама ҷошта ам хел надпис навистагӣ мондагиай. И тарафш 5 сомон то охири набора тамошо кунен. ҳозир ма 10 сомонҳошам шумода нишон метим. Ина ки ози оранҷвиш буд, ина бинен бо ин хели кабучашам будай. фасонак мана беҳад нархи хуб ва арзон. духтаракҳо хели нархи ягон ҷода нестай. 5 сомон успед кунен. як бор дигар такрор мекунем. бозори Корвон айҷа тарафи пажарка ноливои дарвоза дуюм қатор. баъд ин аиз тарафа бинен распродажа 10 сомон. ин материалошона бинен мана барои чихол, барои ин хел турако, ин чихолои мошин дая меша, барои диван ам ина бинен чихол мегиранд. 10 сомон метрш. материалакош хушрӯай ғавсай. мана ина бинен охи чихе хушрӯай материалаш. ина ино бо вилвет андухтаро 35-40 сомон буда, ҳозир 10 сомон шудагиай 1 метрш. ана баъд барои подклад ина брючни материало хулас ҳама намудуш ҳаст. ина кожани ам 10 сомонай. ин духтарако ин кожашам 10 сомон 1 метрш. марҳамат, ира бинен охи чихе материалои хушрӯ, дастрас, беҳтарин нархҳо кати пешниҳод шудестай. дер накунен, ҳатман биёен. мана иша бинен бо тигр. ина иноям ҳама хел духтарако турё иниё шарфвориян. мана нархшон 10 сомон 1 метрш 10 сомон. ҷада распродажа диден навистагиай. мана рақамҳои контейнер иҷашта 206 навистагиай, болошта 356. хулас боварӣ дорам ки фаҳмиден. мана дуюм қатор ноливои дарвоза ворид мегардед. анами нуқтаи савдора шумо ба осонӣ пайдо мекунед. хулас бо ҳамин набори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад. хайр, саломат бошед.